салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Астради караван аст бародаро. Солиш 2002, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсале, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин краскаш тоза, мотор, коробка ходовоиш соз, задагӣ пусдагӣ надора. салоншам тоза, балонош ҳолати хубда қарор дорад, ҳуҷҷати солона дора. мошин бе ягон расходи камлия бародар, фақат мегирӣ ҳайд мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Корвонда. нарша 70,000 сомон мега. خریدار انیق باشه سودو میشه برادرو. کسانی که خریدار هستند رقم روی اکران در زنگ زنید، معلومات پرتر از صاحب ماشین دسترس کنید. رقم 3330 در برادرو واتساپ دارم، میتونید که طریق واتساپ مراجعه کنید، معلومات ایلاوگی را از صاحب ماشین دسترس کنید. دیگر ماشین ما برادرو پل وکترا سورش 95 سوزشورش تنها بنزین، کوزوف سیدن، ابیوم 1.6، коробкаш механик، ҳолаташ чӣ хеле дар навор мебинӣ, ҳамин хеле ягон камбудӣ надорад. краскаш тоза, балонош нав, мотор, коробка ходовои соз, ҳуҷҷати солона. мошин халоса бе ягон расходи камбудия бародар. срочно сум дар кушида, ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 35 та мега. хайдори аниқ бошад, биёй ай пеш мошина мега бина. махуш аст, савдои хубаш мекунем. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти пуртар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. рақамҳои 4347 да ватсап дорам, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. бародаро некс пирсиги будан як тефтим солиш 96 сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин газу бензин кор мекунад, мотор, коробка ходовоиш соза, 4 та балони 80% дора. краскашам соза бародаро, камбудишам ки техас модулиш бӯсчидагиай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 19 та мега бо муомила дора. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пуртара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. ва касоне ки хона, мошин, замин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки нива пурсидаги буде, нива солиш 99 сӯзишвориш танҳо бензин, кузов кроссовер, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро 2 та балони зимни дига мега падаркаш метавонед кад бихараш. мотор, коробка ходовоиш соза, ҳуҷҷати солонаш то 07/2024 муҳлат дора. мошин бародар фақат мегирӣ ҳайд мекунӣ, бе ягон расходи камбудия. қарор дорад дар Панҷакент, нарша 35,000 сомон гуфтасудай. бо харидори аниқ бошад, мега камтар савдош мекунем. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародари азиз, дар навори имрӯза бо якчандта моделҳои нави трактора пешниҳодатон мекунем. чӣ хеле ки гуфтем, рақамҳои рӯи экран бародар трактор бизнеса метавонед ки занг занед, заказ кунед. дар муддати 25 рӯз метавонед ки дастрас кунед. аз Хитой тракторои нави пачка бародаро масалан истифода набурда. трактор дорои кондитсионер бародаро, печгах, передок, компрессор, турбо, ҳама ин чизора, ҳама намуди трактораш дора. нархҳои арзонам ҳастанд, қиматам
нархҳое ки имрӯза дар намор мебинед, тракторҳои имрӯза 90 000 сомон сар мешаванд то 150 000 сомона. ва касоне ки аз номи каналҳои мо бародаро ё ки Сомонтеҷа боша ё ки Раштеҷа агар гардона скидкаи калон мекунад. Марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Плугои имрӯза наворам бародаро, плугои нав ҳастанд бо нархи арзон. Плугҳо састанишро нави пачкан истифода набурда, иношам бародар фақат метавонед ки заказ кунед, дар муддати 25-30 рӯз аз Хитой оварда ба шумо дастрас мекунад. Адреси бародар чӣ хеле гуфтем, шаҳри Душанбе аст. Рақамҳош рӯи экранда, WhatsApp ҳам дорем, метавонед ки тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. Плугое ки дар навор мебинед, нархи аз ҳама арзонаш 17 000 сомон, аз ҳама қиматиш бошад 25 000 сомон. Марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Аз номи канали мо ҳатман фаромӯш накунед, ба шумо скидкаи калон мекунад. ин баъд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.